корҳои ободониву созандагӣ ва бунёди иншоотҳои ҷашнӣ дар ноҳияи носири хусрав аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорон шахсони ватандӯст бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маром идома дорад. тибқи иттилои масъулин дар ин ноҳия бунёди 112 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз бунёди иншоотҳо аз нақша барзиёд иҷро гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия дар иншоотҳои маишиву хизматрасонӣ идома дошта сокинон баҳри фароҳам овардани шароити инфрасохтор дар деҳот имрӯзҳо ба бунёди синфхонаҳои иловагӣ ва сардхона барои нигоҳдории маҳсулоти кишоварзӣ саргарми кор мебошанд. дар ноҳия 112 иншоот ба нақша гирифта шудагӣ буд. айни замон 136 иншоот ба истифода дода шудааст ки аз ин 24 иншоот барзиёд иҷро карда шудааст. дар ин баробар дар ноҳия дар ташкилоту муассисаҳои дигар идораҳо дар таъмиру аз навсозии биноҳо бо маром идома дорад. кӯшиш намуда истодаем ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боқимондаи иншоотҳои ба нақша гирифта шударо бо сифати баланд сохта ба истифода диҳем. бояд гуфт ки дар баробари бунёди иншоотҳои ҷашнӣ тибқи нақша чорабинии масъулини ташкилоту муассисаҳо баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни истиқлоли давлатӣ ва дигар санаҳои таърихии кишвар ба таъмиру аз навсозии биноҳо шурӯъ намуда ин раванд дар ободӣ ва муҳайё сохтани шароити корӣ баҳри кормандон мусоидат хоҳад кард. айни замон чунин корҳои таъмирӣ дар биноҳои шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи носири хусрав ва мақомоти суди ноҳия идома дошта масъулин тасмим гирифтанд ки бо чунин иқдому tashabbusҳои созанда кормандонро бо утоқҳои тозаю озода таъмин ва шароити кориро дар мақомотҳои мазкур беҳтар намоянд. роҳбарияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти суд дар ноҳияи носири хусрав вобаста ба таъмиру аз навсозии биноҳо қайд карданд ки чунин корҳои ободонӣ дар биноҳо ва тағйир додани утоқҳои корӣ симои мақомотро куллан дигаргун намуда дар ин баробар завқи кормандон нисбат ба кор дар чунин шароити нав дучанд мегардад. бунёди бинои нави иловагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи носири хусрав барои кормандони бахшу шуъбаҳо яке аз дастоварди дигари даврони соҳибистиқлолии кишвар буда он бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо харҷи зиёда аз 400 000 сомонӣ бунёд гардидааст. дар ноҳия бинои иловагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи носири хусрав сохта мавриди истифода қарор дода шуд ки дар ноҳия он кормандони бахшу шуъбаҳои кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо утоқҳои корӣ дар бинои навбунёд таъмин гаштанд то ин муддат дар дигар биноҳо ҳамчун иҷоранишин кору фаъолият мекарданд. хушбахтона имрӯз мо бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо бинои замонавӣ таъмин гаштем. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи носири хусрав корҳои ободониву созандагӣ ва бунёди иншоотҳои ҷашнӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ бахшида ба ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дошта масъулин барои рушду пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани вазъи инфрасохтори шаҳраку деҳот кӯшиш намуда истоданд ки нақшаю ҳадафҳои созандаро то рӯзи таҷлил аз ин санаи муҳими таърихӣ хуштифат анҷом дода барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинон ва ободу зебо гардидани ин ноҳияи дурдасти кишвар мусоидат намоянд. абубакр шокарин, фахриддини карим, намузалии эргаш, манучери одина барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи носири хусрав.